салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё, шумо қарор доред дар канали барсатиҷӣ. бародарон, бисёре аз шумо менависед ки дар канал тез видео партоям, аммо хабар набошад чӣ хел ман барои шумо видеоем барорам. бозии охирро ман бо шумо муҳокима накардам, камтар дер шуд. ҳамин ки хабарҳои арзанда ҷамъ ки шуд, ҳатман ман барои шумо видеоем барорам. ин ки биёед ин хел мекунем, чӣ хел аст дар бораи ҳар як футболбозон видео карда партоем. агар ин идея ба шумо писанд омада бошад, дар комментария нависед. мо бошад масъалаашро мебинем. акун ҳатман дар канал обуна шуда зангулачаро зер кун. агар ту мухлиси Барселона бошӣ, валлаки қиматбои худро аз ёд набарор бародарон, то ин ки дигарон дида дар ҳолати шок афтанд. акун дар ягон ҷо баъзур шунед, мо бошад сайр мекунем. собиқ форварди Камерун ва Барселона Самуэл Этуо номи футболбозеро гирифт ки метавонад Лионел Мессиро дар оянда дар дастаи Каталонӣ иваз намояд. ман фикр мекунам ки Ансу Фати он нафаре аст ки ояндаи дурахшон дорад. дар айни ҳолу корҳое мекунад ки нобоваркарданист. умедворам ки ӯ Мессиро иваз менамояд, гуфт Этуо ва хабар медиҳад сомонаи Марка. дӯстон, чӣ хеле ки медонед Ансу Фати тарбиятгирандаи Барселона бошад ва дар ҳаёти асосӣ аз соли 2019 ҳунарнамоӣ мекунад ва то ин вақт ягон маротиба надидем ки ӯ дар бозиҳои Барселона бозии бад нишон диҳад. оё шумо ба ёд доред? ман не. бале Фати аз синни ҷавонӣ уровни баланд нишон дода истодааст. агар ӯ ақлашро кор фармояд, то потенсиали хуб дорад, то ин ки дар оянда футболбози бузург шавад. аммо ӯро баробар кардан бо Месси беақлист. мумкин Ансу дар оянда Барселонаро пеш барад, вале ӯ бо Месси баробар шуда наметавонад. ҳоло ӯ ҷавон аст ва мебинем ки дар оянда чӣ рух медиҳад. солҳои охир бисёре аз футболбозонро бо Месси, Роналду баробар карда, аммо дар маҷмӯъ онҳо чӣ кор мекунанд? бале, фурӯ мераванд. ин мардако 15 соли охир мешаванд ки дар сатҳи баланд бозӣ доранд. сезони баъди Лионел Месси аз баъзе футболбозони топ 10 маротиба беҳтарин аст. барои ҳамин ба Фати ояндаи дурахшонро орзумандем. дӯстон, рӯзи 13 январ Барселона дар Кубоки Испания бозӣ дорад. онҳо дар меҳмонӣ дар полуфинал бо Реал Сосидад во мехӯранд. барои Роналд Куман ва умуман барои даста ғолиб омадан дар ин турнир муҳим мебошад, зеро ҳар як трофей ба даста бовариро мебахшад. ширкати 1xBet ба ғолибияти Барселона боварӣ дорад, аммо ман дар он ставка мемонам ки Барселона дар якум тайм ғолиб мебарояд бо коэффициенти 2.13. шумо бошад интихоботонро худатон кунед ва ҳамчунин ба ссилка комментария буда даромада бо промокоди барсатиҷӣ дар аввалин ставка кардагиатон соҳиби $100 гардед. имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. ҳамлагари Барселона Мартин Брейтвейт дар бораи оне ки даста дар бозори трансферӣ ҳамлагар куфта истодааст комментария дод ва гуфт ки ин чиз ӯро наметарсонад. ба ман ҷустуҷӯи бозингарони дигар маъқул аст. дар ин намуд клубҳои ин хел чизҳо ҳамовақт рӯй медиҳанд, барои он ки онҳо мехоҳанд ҳамовақт дар ҷаҳон беҳтарин даста бошанд. рақобати дохилӣ шарт ва зарур аст. шумо набояд ба як гурӯҳи майдаки бозингарон бовар кунед. ин ягона роҳи ба даст овардани фоидаи бештар дар ҳар бозӣ аст. ин чиз маро наметарсонад, баръакс ба ман мотиватсия медиҳад. ман ин зимистон Барселонаро тарк намекунам ва дар охири мавсим низ. соли оянда ман дар ин ҷо бозӣ хоҳам кард ва барои ҳадафҳои худ мубориза мебарам. дар ин мавсим мо ҳамаи шансро дорем ки соҳиби ҳамаи ҷоизаҳо шавем. ман дар бораи чизе ғайр ба даст овардани ин трофеҳо фикр намекунам. аз ин рӯ ман ҳар саҳар мехезам, машқ мекунам, гуфт Брейтвейт ва хабар медиҳад сомонаи Мундо Депортиво. дӯстон, ман дар бораи Мартин Алаке якчанд маротиба фикрҳои худро баён кардам. бале ӯ бозингаре нест ки бояд дар топ даста бозӣ кунад, аммо муносибати ӯ ба кор маро дар ҳайрат мегузорад. қариб як сол мешавад ки ӯ дар дастаи Каталонӣ ҳунарнамоӣ мекунад ва ман ягон маротиба надидам ки ӯ ба кадоме шикоят карда бошад ё ин ки норозигии худро баён карда бошад. дар ҳар як бозӣ ӯ ба майдон мебарояд ва чӣ коре ки аз дасти ӯ меояд иҷро менамояд. лекин ман фикр дорам ки тобистон ӯро ҳатман мефурӯшанд, зеро барои даста форварди голзан лозим аст. шумо дар комментария нависед дӯстон, оё ба шумо ин бозингар писанд аст ё ин ки не. мо бошад давом медиҳем. баъди ғолибият ба Гранада бо ҳисоби 4-0 Роналд Куман гуфт ки ба Барселона позишини ки лозим аст ки дар як мавсим ҳадди ақал аз 8 то 10 гол зада тавонад. нигоҳ накарда ба оне ки Френки де Йонг соли 2021-ро бо барор оғоз намуд, бовар карда мушкил аст ки ӯ дар як мавсим то 10 гол занад, барои он ки ӯ бисёртар ба ҳимоя таваҷҷӯҳ мекунад. Ҷорҷино Вейналдум яке аз трансферҳои Барселона мебошад. зери роҳбарии Куман футболбоз дар тими Голландия яке аз голзани асосӣ буд, 10 гол ва 3 асист сар карда аз моҳи октябри соли 2018. чанд моҳ пеш Куман қоил шуд ки мехоҳад дар ҳаёти худ бозингари голландиро бубинад ки шартномааш бо Ливерпул ба анҷом мерасад. ояндаи бозингари 30 сола то ҳол маълум нест ва кафолат нест ки ӯ бо дастаи Юрген Клоп шартномаашро дароз мекунад.
بیایید در این باره مفصل‌تر گپ میزنیم. اگر کومان با پوچ بسیارتر باور میکرد، تا هم باوری دارم که او با دیونگ حداقل از 5 تا 8 گل در یک سیزن میزدند. لیکن برای بارسا اپورنیکی گزنده در کار است تا اینکه تمام میدان رو تعیین نماید. بوسکتس وقتهای اخیر خوب بازی دارد، اما سرعتش پست است. در آن میکند تا اینکه یک کس را страховка کند. دیونگ باشد تمام بازی میدود. در بارسلونا این نمود بازیگر بود. آرتورو ویدال هم گل میزد، هم گزنده بود، یعنی با جرأت. لیکن کومان اولین جدا او رو با اینتر روان کرد. اکنون حاضر از روبریت خواهش دارد که با اون پوزیشنی که خرد که تا 10 گل در یک موسم زده تواند. عین حال خط نیم حمایت در حالت خوب است. خوبترش یگان زاشینیک و حملهگری تازه خرند. این بود فکر من در این باره. شما باشد برادران در کامنتار فکر خود رو نویسید. ما باشد میگذاریم با خبر اساسی. МЕСУТ ОЗИЛ ду футболбози беҳтарини ҳозира Роналду ва Мессиро қиёс кард. Ба саволи журналист ҷавоб дод ки кадоми онҳо беҳтарин аст, Роналду ё ин ки Месси. Ба андешаи Озил собиқ ҳамдастаи ӯ Криштиану Роналду ба ҳар ҳол беҳтар аст, чунки дар куҷое ки бозӣ кард ба чӣ кор қодир будани худро нишон дод. Месси ҳам солҳои зиёд исбот кард ки беҳтарин бозингар аст, махсусан дар Испания. Лекин Роналду дар чанд давлат бозӣ карда бозингари рақами 1 будани худро собит кард, гуфт МЕСУТ ОЗИЛ. умед мебандем ки пики карьера, яъне солҳои беҳтарини фаъолияти ин футболбозон дар вақти муқоиса кардани МЕСУТ ОЗИЛ ба назар гирифта шудааст. Роналду ва Месси айни ҳол дар нишеби умр қарор доранд ва ҳолати варзишии онҳоро дар ин вақту соат набояд қиёс кард. Дар пики карьера кадоми онҳо беҳтар буданд? Даст болои сина гузошта ҷавоб дем. Агар бовар дорам ки Месси бо ҳамон 91 голи худ дар як мавсим ва дар як сол ҳамаи ҷоизаҳоро бур карданаш дар хотири мухлисон бисёртар нақш бастааст. Аз сӯи дигар Месси ва Роналду дар таърихи футбол нақши худро доштанд ва онро бо маҳорати баланд иҷро намуданд. Муқоиса кардани онҳо он қадар аз рӯи мантиқ нест. Ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТВ-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо, пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай, дар паноҳи Аллоҳ.